ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва пайваста моро дастгирӣ мекунед. тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо анами хел материало мешава, анами комбахъе ва ё чорни принтсора хостум шумо да нишон диҳам. И 280 сомон нашай. Иам патош хушрӯай. Видеора то охира нишон диҳед, бо қиматтаракошам нишон метиҳам. Ино 280 сомона материалош нағзан дӯстони азиз ва ёша бинед сангчош дизайнерски задагиай фақат данами ваёшта глоста. Иҷада бо хостум шумо данам хел лавдоманёра нишон диҳам. Чанд намуд ҳастай. Ино арзонтаракошунай. ҳозир бо ма қиматтаракшам нишон метиҳам. беҳад ба ман маъқул шид якчанд рангаш. ҳозир ман шумо да гап мезанам кадом ранго хушрӯанд ба фикри ман. бинед чӣ рангои нағз доранд. 240 сомон либос шаиёра. ина марҳамат бинед аднатони лавдоманӣ 240 сомон либосаш. бисёр хушрӯ ҳамаш. ира вақте ки бо куштара хушрӯ када медӯзӣ бо аҷоиб хушрӯ меояд. ина рангош ҳамашам хеле лавдоманӣ омадагиай. турои фасон кати анаи фиолетовиро бинед. ба ман ами фиолетови беҳад маъқул шид. чӣ хеле ки мегам багат метова. баъд анаи савзи тёмниш савзи тёмнияи камера давқа хушрӯ наомадай. анаи намудош боша кам монда будай. кори дастияй 270 сомон либосаш. ё кори дастиян. набинед каседа ки писандай нависед дар WhatsApp. ма ба шумо албатта ки ҷавоб метиҳам. доставка дорем ба Русия ба тамоми ваёш ба тамоми шаҳрҳош. иҷада бо ҳастай ҳар хела дӯстони азиз. нархошон 400 сомон 350 сомон 450 сомон ҳам хеле нархҳои ино. набинед ино 450 сомониян. бисёр гулои хушрӯ. анаи лавдоманиё ҳамаш ҳамин 450 сомон. иш 480 вобаста ба гул шай. на бархтоша бинед. бархтошам хушрӯай. на кадом намуди лавдоманӣ шумо да писанд боша чӣ кунед. агар харидор бошед метавонед ки суратша ба ма равон кунед ва ман равонтон мекунам. 350 сомон ин намудош. анаи гулшам ҳаст. ё вишивкая. вишивкаям хе тоза задагиай. анаи тарафа бинед. и тарафдан бисёр гулои хушрӯ. ино гулои нав ҳамаш. ина марҳамат фиолетови цветаш ранги зардаш бисёр хушрӯ метава. 500 сомон ё либосашон. як либосаш 500 сомон. анаи рангам хушрӯа ёзи. хоҳед аз ино гиред дӯстони азиз. ба касе ки барои тӯй барои ҷашну маърака дар кор боша метавонед ба ман нависед. чӣ хеле ки медонед ман 1000 сомонашам ба навор гирифтагиям. 200 чанд сомашам ба навор гирифтагиям. инаи ду намуд сирху кабутаки аст. ин намудо 350 сомонанд дӯстони азиз. аз дигарош боша 400 450 ам хеле нархошон. гили лола боша беҳад иам фасонай хушрӯай. 350 сом як либосаш. ранги кабуча бинед хушрӯ метова. ҳаминоро рости гап дӯстони азиз нархш да ёдум нест. ба фикрам ки 300 сомон гуфтагӣ буд. ба ҳар ҳол ҳамихе 300 сомон нархшам монду. як чиз дига дӯстони азиз ки ҳамин видеора ма бештар аз тарафи Корвон Сити ба навор мегирам. аз тарафи Оптовӣ. агар хоҳед касое ки дар Тоҷикистон ҳастед метавонед биёед. якум дарвоза дуюм дарвоза сеюм дарвоза
ин ҷоҳои фурӯши румол ва материалҳояй. метавонед омада бинед, нарху наво кунед, баъдан харидорӣ намоед. ана ин намуд хамелеонои тӯнукай. ҳозир видеоро то охира тамошо кунед. бо уҷада хамелеонои ғафстараке ки бечихол пӯшида меша ваям ба навор гирифтагӣ ҳастам. ин намудош боша ба чихол мепӯшӣ. бинед ин тӯнукай ки рангаш хушрӯ, рангош аҷоиб рангои хушрӯ. иҷада бо комбахт ба навор гирифтем. ина бинед 280 сомон буда. ё як чиз дига дӯстони азиз ки баъзан ҷоҳои обтовии арзон ҳаст, ҷои хушрӯ ки материалҳо арзонанд, вале мутаассифона иҷозати ба наворгирӣ наметиҳанд. барои аввай ман ҳамун ҷое ки иҷозат метиҳам ба навор гирам, ҳамҷора ба навор гирифта нарху навоша ба шумо гап мезанам. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳангоме ки харидорӣ меоед, аввал чанд ҷора бинед, муқоиса кунед нархҳоро, ки ҷоеш ки арзон бошад, баъдан аз ҳамуҷа харидорӣ намоед. ана ин ҳамун 200 сомон либосаш вишивка задагиай ҳамаш. инаи рангошай. ине ким дӯстони азиз чияй бархташ тоза нестай. ана ин намудо дубайскиёра мабо ба навор гирифтам. 1500 сомонай. ҳамашам хеле нигина дора. баъд поёнош муҳра кардагиай ва ай муҳрам хеле авдуманӣ кардагиан. бинед ҳаминора мефурӯшанд тайёр. инами лавдуманиро мефурӯшанд метраш намедонам 70-80 сомонай. анами намуд муҳрора бинед дӯстони азиз. ба фикрам 70-80 сомонай. не тарафа бинед ини рангшам ҳаст. ино 1500 сомон. материал худаш дубайский тозаяй. иҷадам не намудош намедонам 1600 сомона дора. ана муҳрош ҳамаш 1600 сомона. бо арзон мешам ба фикрам. хеле ба мо фаҳмондан. ана ин тарафта бошад ино кори дастиян 1300 ҳамхео 1300 сомонай. инаи кабуту сурхуш. оз ман дига чизорам нишон метиҳам. дӯстони азиз то охира тамошо кунед. бисёр чизои хушрӯ, материалҳои хушрӯ ба навор гирифтагиам. иҷада 550 сомон. анаи ваяй дубайский чёрный принц. 550 сомон либосаш тоза дубайскиш. бо чорнои принцаи якум сорт ҳастай. вай 1000 сомон болояй. ростӣ намедонам ҳозир чанд сум шудагиай. 1100 буд, 1200 сомон буд аввал. не намудо ҳастай комбахтои новинка 470 сомон. баъд инчунин ҳаст 480 сомона хамелеон. ин хамелеонои ғафс хушрӯанд. ино ҳам танара намехӯрошанд, ҳам бечихол пӯшида мешавад. ғафсанд. марҳамат бинед. ба касе агар дар кор боша метавонед ки дар ватсапи мо нависед. мо албатта ки доставка мекунем. 4 ранги хушрӯ бинед. касое ки дӯст медоранд куфтои хамелеона на марҳамат тамошо кунед. 450 сумия намехед нусхаи нави комбахт. нусхаи хушрӯш нигинадорш ҳастай, бенигинаш ҳастай. нигинадорш ба фикрам 450 сомонай, бенигинаш 400 сомонай. комбахта иҷада ба анамихел бархти тоза ҳастай. и ба фикрам 650 сомонай либосаш. ина бинед чихе хушрӯанд. ҳаминора бисёр вақт дар инстаграму дигар ҷо хушрӯ када мемонанд. дар анамин фонои хушрӯ када сурат мегиранд. 1800 меган. инчунин иҷада дӯстони азиз ваяй сариё ҳастанд. сариё нархошон ҳархелай. ана бинед ай ҳама қиматаш 1100 сомонай. 1000 сомон. 1000 сомонай дӯстони азиз. анамун сери цветаш қиматай.
дигарош боша 800 сум 700 сум ҳам хеле нарх доранд. арзон шози ман нишон метиҳем берун даяй 350 ба фикрам 350 380 ҳам хеле нархаш. рости видеоро чанд вақт пеш ма карда будам барои ҳавай вақт ки надоштум барои монтаж кардан бисёр нархҳо хушро дар хотирам нест. ана бинед дӯстони азиз, ана мино арзонша 4-5 ранг доранд. и киртаву поча дора. баъд ана ми турушу тоқӣ кирта поча аммо материалш тайёраю а туру тоқиш тайёрай. ё боша 900 сомонӣ ё 6 метра яъни сариё ба худтон метавонед ки мисол ҳам сарандоз кунед ё ки кирта кунед. кирта поча сарандоз мешава. набинед бисёр хушрӯанд. дубайский тозо иҷаданам хел материал астай блестящий 280 сомон. иям хе блескай материалш ранги резинкай. либосаш 280 сомон. дӯстони азиз чанд ранг дора. у видеои дигари да ман нишон дода будам. ин материал супер келинчак ном дора. марҳамат ба фикрам ин моли ӯзбекистонай. ана як натониё 270 сомон. мада бисёр маъқул шуд рангошонам хушчунам сифатшон хубай. дӯстони азиз 270 сомон як либосаш. ози рангоша дигарошам нишон метиҳем шумо тамошо кунед. набинед чӣ рангои хушро дора. электро савзи тёмный фиолетовый коричневый сиёҳ. ана и тарафтам и тараф офтоб буда ё хушро наомадай. тарафтам бинед рангош чӣ хелай. сабзои ҳар хела дора. набинед дар рӯшанӣ. хулоса тамошобинони азиз имрӯза видеои мо ба поён мерасад.